агар ба ёдатон бошад чанд сол пеш саволе шуда буд оид ба гурӯҳи 24 дадаҷон атоллои ман гуфта будам ки онҳо ҷои холиеанд дар сиёсати мо, яъне онҳо ҳеҷ таъсире ба Тоҷикистон расонида наметавонанд, чунки дар ин ҷо заминаи иҷтимоӣ надорад. лекин ҳозир ман таъкид мекунам ки ин раванди муттаҳидшавии қувваҳои гуногуни сиёсӣ дар беруни кишвар бахусус бо пешравии ҳизби наҳзати ислом ба амнияти миллии мо хатари хеле ҷиддӣ дорад. дар муқобили онҳо бояд ки тамоми қувваҳоро мунсаҷим кард, яъне муттаҳид кард. хай ба фикрам ки аллакай ин корҳо сар шуданд, бояд ки шаванд агар нашуда бошанд. ҳатто ман даъват мекунам ки рӯзноманигорон низ дар ин масъала бисёр хушрӯй кор кунанд ва эҳтиёт кунанд ва нагузоранд ки ҳамон ҳаракатҳое ки дар Ливия ба вуҷуд омад, ҳамон ҳаракатҳое ки дар Ироқ ба вуҷуд омад, дар масалан Сурия ба вуҷуд омад, дар Тунис ба вуҷуд омад, дар Миср ба вуҷуд омад ва ин давлатҳоро гӯем чаппаву роста кард, ҳамин гуна ҳаракатҳои хавфноки сиёсӣ ба вуҷуд наоянд. агар аз чизе мардум норозӣ бошанд, албатта давлати Тоҷикистон метавонад ки онҳоро ислоҳ кунад ва онҳоро пешниҳод кардан дар кор, фаъолона пешниҳод кардан дар кор. аслан дар мо худатон медонед ки яке аз